ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаи компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, баромад шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранда роӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин роӣ кардан, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб ҳастаи Opel Astra F дар кузифи Caravan, ҳастаи великои фурӯшӣ, Toyota Camry 2, Lexus RX азиз срочна фурӯшӣ. ҳастаи Hyundai Avanta, Hyundai Starer, Hyundai Porter, Opel Astra G, Mercedes-ҳои сечка, биёмни Mercedes-ҳои сечка, Mercedes-ҳои S-класс азиз, Opel-ҳои Hatchback, Opel Vectra A ва дигаран маркаи мошинои советӣ ва дигаран маркаи мошиное ки аз территорияи Россия қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. ва дӯстон аз курси имрӯза бошад 115 сомону 10 дирам. Кадоме ки мошин, замин, хона, чизе ки барои фурӯхтан дорад, хоҳед ки реклама кардан, суратча қатъи маълумоту дар ин ватсап рӯй кунем ва рекламада мекунем. Баромад рафтем ба навори имрӯза. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астаи дӯстон ки срочна фурӯшӣ, яъне Camry D халиҷӣ, яъне ки XL Дубай дӯстони азиз. Соли боришаш 2008 сол астае ки сӯзишвориш бензини холияй, моторуш 2.4 литре, коробка автоматай, системаи мошин мега созай. Мошин 9 моҳи дига таъмировка дорад, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ астае, мотор, коробка соз, задагии пӯшидагӣ надорад, балонош пашк кардагӣ, кондитсионер кор мекунад, ходовойш фақат ходовой кор дорад, хайли михайли короб. Парош ксено дӯстони азиз, дарош губкават кардагӣ, центразамок, задни камера, мониторҳои нав, задагӣ чихоламаш қоидавӣ, краскаш, трёх компания дӯстони азиз, яъне пудрагӣ, краскаи зури. Опшини мошин хайли соз аст дӯстони азиз, ходовой кор дорад, хайли кори мелиш дорад дӯстони азиз, шахсоне ки мехарин хитор мекунед. Нархи як Opel мондаги ҳастанд, срочно мегӯяд пул дар кора. Нархи мошина мега 78 000 мегӯем, бу муомила мекунем, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта дӯстони азиз. Нархи мошин 78 000 сомон аст, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафоншунаи пастияни кор мекунанд, ҳамин рақамҳошон ватсапам доранд. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти оиди Toyota Camry 2 маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, барои реклама кардан, маромад дар рақамҳои болода 885 12 20 дар ё реклама мекунем. хоҳиш ки лайкора дӯстони азиз занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба деюм великои фурӯшӣ. Великои фурӯшӣ астаи дӯстон ки бо нархи арзон ва бо доставка. Ин велико дӯстони азиз, великои хитоӣ нестанд, великои корейский ҳастанд, беҳуа не ки дӯстони азиз системаи зуранд. Ҳамаи размерҳошон ҳастанд, размерҳои айхурд то размерҳои калонша ҳастанд. дӯстони азиз, великое ки мисол нархҳошон 800 сомон буд, ҳозир аксия кардагӣ ҳастанд, 600 сомон метиҳанд. хоб ҳар як кадомаша ки дидестед дар рӯи навор нархҳошон навистагӣ ҳастанд, ҳамаро мисол скриншот карда дар номерошон роӣ кунед, дар ватсапшон ба шумо роӣ мекунанд. мисол велики 800 сомонро мақсад 600 сом кардам, опшин нархҳошон арзон шид. Размери 26 ҳар хел размерош ҳастанд. Адресшон шаҳри Душанбе 7 км. Агар шумо хоҳед доставкаам мекунам. ҳамаи намуд размерш ҳастанд, чихелекту великои беу корейский аз Корея омадагӣ. маромад чӣ саволе доред, чӣ маълумоте ки оидаи велико мехоҳед, агар фаҳмидам, дар ҳамин рақамҳошон занг занем. ин ҳамин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсап, имо, мақсад телеграм ҳама чӣ пайваст доранд. ин бародар чанд сола ки дар ҳамин соҳа ҳамин хел система великда мақсад ки ҳамин хел фаъолият мекунанд. маромад дигар маълумотҳои бештар аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астаи дӯстон ки дар кузифи Caravan свети сафед. соли бори 1995 астае ки сӯзишвориш дӯстони азиз бензинае, мотор 1.6 литр дӯстони азиз, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега тоқа бензини холияи, балонош мега 70% ҳастае, краскаш мега заводской аз худаш, ҳуҷҷатош не ки бучдагӣ, тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 25 000 мегӯем, бо савдо муомила мекунем, мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 25 000 сомонӣ аст, боз муомила доштаем. хоб ин ҳамин рақамҳои Россия дӯстон, рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дорам. оиди мошин ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, Opel Caravan сафед
марама занг занем. 25 ташон мега бо муомила ва савдои хуб дорад. Марамат шахсоне ки мехарен занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Starex. соли бори 2006 сол ҳастае ки коробкаш мехонем ки ҳолаташ мегӯяд беҳтарин аст дӯстони азиз. Starex дӯстони азиз танировка ҳуҷҷат мегӯяд солона то 28 августа мегӯяд соҳибшуд. яъне ки ҳуҷҷатдош қатъи танировкаш солона то 28 августа. дӯстони азиз алиш намешава мегӯяд тоқа суми холӣ дар кора мегӯяд сирошна сум дар кора мегӯяд хонара мегӯяд ремонт кардан дар кора барои ходи сум дар кора. нархи мошина мегӯяд 35000 гуфтесиянд бо арзон муомила мекунанд. ин мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар комментария чанд бор хоҳиш шуд ки Starex-ҳои созмони дӯстони азиз дар баъри шумо 35 та мега бо муомила доштаед. рақамошон ҳастанд мегӯяд ба рақамҳои ватсапшон ягон саволтон бошад ягон маълумотои иловагӣ марамат занг занед. ва одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техникон компания хоҳед ки реклама кардам дар рақамҳои болобдаи 20 рӯй кунем мо реклама мекунем. лайкҳо аз шумо видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Hyundai Avante. соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯишвориш дӯстони аз бензине мотори 6 литра коробка автоматай мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ. дӯстон аз дигар маълумот шуд гуфтагӣ нестанд соҳибшон кадом то ки мехарем бо занг занед ай соҳибшон ҳамаша анех када гирен нашуд ҳуҷҷат дора надора мақсад коробка мотор чӣ хела кузов чӣ хела иша рафта аз пеш бинед. нархи мошина мегӯяд 69000 мегӯям бо хақиқати хичон гап мезанем. мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо ҳолат ҳолати кори дӯстони аз свети сафед. нархи мошин 69000 сомон. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ ҳастанд. шахсоне ки харидор ки бошен ина марамат дигар маълумото аз рақамҳошон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Lexus RX серия ҳастае дӯстон ки соли бори 2005 сол ҳастае сӯишвориш бензине мотори 3 литра коробкаш автоматай мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд соз. дӯстони азиз мотор коробка хадавош мегӯяд соз. дӯстони азиз мақсад ки RX-и Европа мегӯяд соҳибшон таъмировка ҳуҷҷат мегӯяд то моҳи феврала дорад. нархи мошина мегӯяд 75 та гуфтесиянд бо хақиқати хичон кам мезанем нашуд арзон кардан накарданаш. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон мондагӣ ҳастанд. шахсоне ки мехаранд илтимос ками кардан харидоро марамат занг занем. ва ногуфта намонад шахсоне ки дар навори мо агар мошини маъқулӣ ки наёфта бошед дар комментар насте ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагии шумо дӯстони азиз пешкаш мекунем. танҳо дар комментария нависед номи мошинтона ки чӣ мошин ба шумо дар кор аст мо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Mercedes S-Class. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯишвориш бензине моторуш мегӯяд 5 коробкаш автоматай мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд созбо рафта дӯстон аз пеш мебинед. мошин мегӯяд 8 моҳи дига мегӯяд мақсад ки ҳуҷҷат дорад танировкаш не ки буч дага ҳуҷҷатҳои холиш 8 моҳи дига. хоб дӯстон аз мошин мегӯяд соз рафта боз бинед. нархи мошин 69000 сомон муомила доштаем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ ҳастанд. шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед марамат дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузови хечбек. соли бори 2016-96 сӯишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат утул ва танировка дорад. намедонам чанд қамондагӣ неки мегӯяд дорад. нархи мошина мегӯяд 36 та мегӯям бо арзон мекунем мегӯяд ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар. дӯстони азиз мошин утул ва мақсад ки танировка доштае. дӯстон аз рақамҳошо мондагӣ ҳастанд. мошинчаи худ дар навор суз метавад хайр рафта чашмоша бинед дискои рамашка нархида арзанда. ягон савол томоша ягон маълумотои иловагӣ марама занг занед. фақат шумо да хоҳиш ки ба хотири меҳнатои мо я лайки бепулат даря надоред занед ва навори мо дар рафиқотон подписац кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Porter мошини боркаш. соли бори 2002 сол ҳастае ки мошин мегӯяд нав мегӯяд мотор кардагӣ. ҳолаташ мегӯяд хуб хай кор дорад аккумулятори нав. мошин хайр кор дорад хеле состояние зур нест средняе. дӯстони азиз нархи мошина мегӯяд 35000 гуфтесиянд боз аз арзон мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз.
нашод ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нест. Аккумулятор мега нав, мотор мега нав кардагӣ. Нархи мошин 35 та муомила дошта. Мошин хая ки ихе сарафи нафақамақа дорад дӯстони азиз. Дар ноҳияи шаҳри Туз. Рақамҳои мегафони ҳисоби шумордагӣ аст. Ягон саволту муша маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, занг зан ҳамаша аниқада гирем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra G. Соли бори 6 1998 аст ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегад созай. Нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон чӣ гуфтагӣ нест. Нашод кузуфуш, моторуш ё ягон маълумот нест. Шахсоне ки мехарем бо аниқада гирем. Нархи мошина мега 35 000 мегем. Бо хайқати хичон гап мезанем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав дӯстони азиз. Нархша мега 35 та. Намедонам ки чӣ расходрам дорад ёки мошини савдо шид нашид дӯстони азиз. Аз рақамҳои поёмда маълумот гирем. Фақат илтимос хайдро беҳуда мега нороҳат накунед. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H. Дӯстони азиз, мошин фақат алишӣ мешавад. бозам ҳамаша фаҳмонда метиҳем. Соли бори 6 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина, объем мотораш 2 литр дӯстони азиз. Коробкаш механикаи мошина мегад, полни худ мегад, объёмни кадаги мотораш мегад, объёмни задаги дӯстони азиз. Мошин электропакет ҳамачӣ, сетер замок ҳамачӣ дорад дӯстони азиз. Задни камера фамира балонаш ҳолати корида. Утул дорад дӯстони хадавошам нав кардагӣ. Ҳуҷҷат мега дорад. Ин мошин дӯстони алиш мешавад, фақат тамосума киша бохтон аниқада мегирем. мошин дар ноҳияи Файзобод аст ва рақамҳошро мондаги аст TCL. Шахсоне ки вариантҳои алишии хуб ки дорен дар ноҳияи Файзобод бошад, маравад на занг зад. Дигар маълумоти пурра ва анӣ аз рақамҳои поёмда. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra A. Соли бори 6 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дӯстон расход дорад. Утулу мегад ҳуҷҷат кардагӣ нест. Нархи мошин мегад 6500 сомон. Бо хайқати хичон гап мезанем. Нархи Opel Vectra 6500 сомон мошин расход дорад. Ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. Рақамҳошро мондаги аст. Шахсоне ки мехарем маълумот занг занем, бештар маълумотро хитон гирем. Мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Бояд аги аст дӯстони азиз, Opel Vectra A бо нархи арзон срочно. Opel Vectra A. Соли бори 6 1995 аст ки сӯзишвориш дӯстони азиз бензина, моториш 1.8 литра, коробкаш механикаи сайдистани мошин мегад, находовай соза срочная. Мотор мегад соз, коробка мегад соз, балонаш миёна. Инам хеле светои кабуд. Нархи мошина мегад 10 000 мегем. Бо арзон муомила мекунем. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, номерош транзит. Нашуд ҳуҷҷатша чанд қайса нест, ҳамаша аниқада дӯстони хитон мегирем. 10 000 сомон муомила доштаем. ҳаст рақамҳои Тоҷикистон дӯстон, рақамҳои дастии соҳибшон мондаги аст. Шахсоне ки мехарем барома занг занем. Одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаи компания хоҳем ки реклама кунам, дар рақамҳои болобда 20 та реклама дӯстони азиз мекунем. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.